салом ба ҳама мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. либосҳои босифат ва бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. дар WhatsApp рӯи экран калимаи либос нависед. ҳама либосҳоро ба шумо равон мекунем. дирӯз дар Москва мусобиқаи SCA 190 баргузор шуд. шуби воқеан пур аз ҷангҳои шадид ва лаҳзаҳои хотирмон буд. дар ҷанги асосӣ Магомедрасул Гасанов бар зидди Димитрий Аришев хуб озмоӣ кард. ҷанг бисёр тезу тунд гузашт, вале дар раунди дуюм Гасанов тавонист бо зарбаҳои сахт рақибашро мағлуб кунад ва ғолиб барояд. аммо барои мо тоҷикистониҳо ҷолибтарин лаҳза ин баргашти қаҳрамон ва пирӯзии Фаридун Одилов буд. ӯ пас аз 3 раунд пурра бар Леонардо Силва бо қарори якдилонаи доварон ғолиб омад. хотиррасон мекунем ки соли гузашта Фаридун дар як ҷанги душвор мағлуб шуда буд, аммо дирӯз исбот кард ки мағлубият охири роҳ нест, балки оғози нав аст. вай боз қавитар, бо рӯҳи нав ва бо иродаи ҳақиқии ҷанговарона ба октагон баргашт. мо аз самими дил Фаридунро бо ин ғалаба табрик мегӯем. ин пирӯзӣ на танҳо барои худи ӯ, балки барои тамоми мухлисони тоҷик як ифтихор ва ангезаи бузург аст. чуноне ки медонем, ин шаб рӯйдоди калони UFC 319 баргузор мешавад. дар кадри асосӣ чемпиони вазни миёна Дрикус Дуплеси бар зидди рақиби шадид Хамзат Чимаев ба октагон мебарояд. агар Хамзат пирӯз шавад, вай метавонад қаҳрамони нави UFC шавад. ҳарду варзишгар бо муваффақияти вазни даркориро карда маросими рӯ ба рӯро низ гузарониданд. вақти оғози ҷангҳо бо вақти Москва, оғози мусобиқа соати 1 шаб ва кадрҳо, яъне ҷангҳои асосӣ бошанд, соати 5:00 саҳар. ба вақти Тоҷикистон оғози мусобиқа соати 3 шаб ва ҷангҳои асосӣ соати 7 саҳар. дӯстон, шумо метавонед эфири ҷангро ройгон дар телеграм-канали мо тамошо кунед ки силкаро дар комментария пайдо мекунед. ин шаб таърихӣ хоҳад шуд. омода бошед барои ҷанги бузурги Хамзат Чимаев. шумо киро мухлисӣ мекунед? ҳатман дар комментария нависед. Сарварҷон Ҳамидов хабар дод ки ӯ ба ҷанги навбатӣ тайёр аст ва мехоҳад ҳақиқатро собит кунад. ба рақобати оянда тайёрам ва мехоҳам исбот кунам ки доварон хато карда буданд. вақти баргардонидани ғалабаи ҳақиқӣ расидааст, навиштааст ӯ дар инстаграми худ. имрӯз бошад Сарварҷон пурра омода аст ки дар ҷанги навбатӣ ҳақиқатро исбот кунад. мо аз самими дил ба паҳлавони худ бовар дорем ва дастгирияш мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ хайр.